филми нави кӯтоҳи коргардони ҷавон Манзарали Шералӣ Сарбор асоси воқеъ дошта. Дар он қиссаи ҷавондухтаре таъсир ёфтааст, ки дар ҳаёт ба мушкилӣ ва дигар ҳаводис рӯбарӯ мегардад. Дар замони соҳиби истиқлолии кишвар имконият фароҳам омад, ки чунин ҷавонони боистеъдод бештар рӯи майдони филмофарӣ биёянд ва дар офаридани филмҳои баландмазмуну диданӣ саҳми назар аст гузоранд. ҳоло филми кӯтоҳи офаридаи ин коргардони ҷавон дар раванди танзим, бандобаст ва дигар ҷузъиётҳои компютерӣ қарор дорад. гурӯҳи эҷоди филм дар офаридани ин мавзӯи баҳсот ҷолиб аст. Филмонавис, саркарда то оҳангсозу рассон ва наворубардору дигар нафарон якҷо сарҷам омаданд, то онро аз назару нигоҳи нав ва дар сатҳи касбӣ биёфаранд. филми кӯтоҳи Сарбор бо иштироки ҳунармандони ҷавон таҳия шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри дастгирии синамогарон барномаи рушди киноро барои солҳои 2018-2022 қабул намуд, ки дар доираи он то кунун чандин филмҳои гуногун ҷанри миллӣ наворбардорӣ гардиданд. филмонавис Некрӯзи Ҷалилиён аз ҷавононе мебошад, ки дар филм ба коргардони он дар интихоби маконҳои сабт кӯмак кардааст. сабти филм дар оғӯши табиати зебои диёр сурат гирифта, дар он ҳунарманди муваффақи театр ва синамо Суҳроб Ҷанҷолов нақш офаридааст. ролики филми мазкур чанд рӯз пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ интишор ёфт ва дар он лаҳзаҳои ҷолиби филм дида мешавад. ба гуфти тайягарон, филми кӯтоҳи Сарбор рӯзҳои наздик дар кинотолорҳо ба тамошобинон намоиш дода мешавад.